Рӯз ба хайр, бинандагони азиз. Сархати хабарҳост аз студияи марказии Радиои Озодӣ. Дар 10 дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо аз форуми соҳибкорони Осиёи Марказӣ ва Корея, нигарониҳо аз саломатии ҳуқуқшиноси зиндонӣ Абдулмаҷид Ризоев ва ҳам кушта шудани 4 нафар дар бодҳои сахти Туркия суҳбат мекунем. Рӯзи 30 ноябр дар шаҳри Душанбе форуми 14-уми ҳамкории Осиёи Марказӣ ва Кореяи Ҷанубӣ оғоз шуд, ки дар он вазирони корҳои хориҷии ин кишварҳо иштирок дорад. Ин ҳамоиш бо ҳадафи густариши ҳамкориҳои оянда ва рушди муштараки Кореяи Ҷанубӣ ва Осиёи Марказӣ баргузор мешавад. Дар чаҳорчӯби ин форум ва сафараш ба Душанбе рӯзи гузашта вазири корҳои хориҷии Кореяи Ҷанубӣ Чон И Ён бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, мулоқот кард. Дафтари матбуоти Раёсат ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ дод, ки ҷонибҳо дар баробари ҳамкориҳои дуҷониба ҳамчунин масъалаҳои муҳими байналмилаливу минтақавӣ, аз ҷумла вазъи Афғонистонро баррасӣ карданд. Вазири корҳои хориҷии Кореяи Ҷанубӣ ҳамчунин бо ҳамтои тоҷикаш Сироҷиддин Муҳриддин ҳам мулоқот кард. Иқтисодшиносон мегӯянд, доду гирифти молу маҳсулот миёни ду кишвар чанд сол пеш дар сатҳи поин буд, тахминан 25,5 миллион доллар, ки бештар аз ҳисоби маҳсулоти аз Корея ба Тоҷикистон воридшаванда ҳисоб шудааст. Тафсилоти нишаст дар нашри ахбор пешкаш мешавад. Дар пайи бодҳои шадиди дирӯза дар шаҳри Истанбул ва атрофи он 4 нафар, аз ҷумла як хориҷӣ, ҷон дода, 19 нафари дигар осеб диданд. Дар изҳороти мақомоти Истанбул рӯзи 30 ноябр гуфта шуд, ки суръати бодҳои шаҳри соҳилии Истанбулро фаро гирифта то 130 километр дар як соат мерасид. Раёсати обу ҳавосанҷии Туркия гуфт, ки рӯзи сешанбе эҳтимоли ба шаҳрҳои дигари соҳилии Туркия, мисли Измир, паҳн шудани бодҳои сахт вуҷуд дорад. Мақомоти Истанбул гуфтаанд, ки аз миёни маҷрӯҳ шудаҳо 3 нафарашон дар ҳолати сангин қарор доранд. Дар наворҳои видеое, ки телевизиону шабакаҳои иҷтимоӣ нашр карданд, саҳнаҳои афтодани бурҷи баландошёнае дар соҳилҳои Истанбул ва канда шудани бомҳои биноҳо намоиш дода шуд. Ширкати ҳавоии Turkish Airlines гузориш дод, ки нақшаҳои парвоз тағйир ёфта, роҳ ба соҳили баҳр баста шудааст. Як мақоми баландпояи Русия гуфт, ки ин кишвар барои сохтмони 5 мактаби русии забон дар Тоҷикистон 150 миллион доллар ҷудо кардааст ва дар ҳар яки ин мактабҳо тахминан 1200 шогирд таҳсил хоҳад кард. ТАСС менависад, Алексей Аверчук, муовини нахуствазири Русия, ки 30 ноябр дар шаҳри Душанбе қарор дорад, аз яке аз маҳалҳои сохтмони мактаби нав дар Душанбе дидан кардааст. Ӯ гуфтааст, ки дар ин мактабҳо омӯзгорон аз Русия омада дарс медиҳанд ва барномаи таълимро мутобиқ бо барномаи таълими Тоҷикистон таҳия хоҳанд кард. Моҳи апрели соли 2019 миёни Тоҷикистон ва Русия созишномаи сохтмон ва таъмини моддиву фаннии 5 муассисаи таълимӣ бо забони русӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Бохтар, Кӯлоб ва Турсунзода имзо шуд. Александр Бугаев, муовини вазири маорифи Русия, дар сафараш ба Душанбе имрӯз гуфтааст, ки дар доираи барномаи бо номи «Омӯзгори рус дар хориҷа» Донишгоҳи омӯзгории Алтай мутахассисонашро барои кор аз рӯи ин тарҳ дар Тоҷикистон омода мекунад. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден, ки дишаб дар бораи шакли нави омикрони коронавирус суҳбат мекард, гуфт, зимистони имсола дар кишвар карантин ё маҳдудиятҳои иҷтимоӣ ҷорӣ намекунад, вале аз мардум тақозо кард, ки ҳатман зидди ковид эм карда шаванд. Ӯ гуфт, ин нави коронавирус боиси ташвиши мо аст, вале мо набояд воҳима кунем, мо бояд бо он мубориза барем, гуфт Байден. Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ ҳушдор дод, ки навъи омикрони коронавирус аз назари сирояткунӣ бисёр босуръат буда, дар ҳолати олуда шудан ба он паёмадҳои бисёр сангине ҳам доштааст. Дар як изҳороташ рӯзи 29 ноябр ин созмони вобаста ба Созмони Милали Муттаҳид дар бораи хусусиятҳои омикрон, ки онро коронавируси дар Африқои Ҷанубӣ ошкор шуда ҳам меноманд, хулосаҳои худро дар ин бора навиштааст. Мутахассисони тиб мегӯянд, ки ин навъи вирус дар натиҷаи омехта шудани чандин навъи коронавирус пайдо шуда, тавони зур омадан бар иммунитет ё масунияти одамро дорад ва хеле осон аз як кас ба каси дигар сироят мекунад. Айни замон, ба иттилои мутахассисон, бо ин ки ин вирус дар кишварҳои гуногун бо суръати зуд паҳн мешавад, ҳодисаҳои марг бар асари он ба қайд гирифта нашудааст. Ҳоло ин вирус дар чандин кишвари аврупоӣ ошкор шудааст ва дар аксар ҳолатҳо аввалин манбаи сироят шахсоне будаанд, ки аз сафари Африқои Ҷанубӣ ё дигар кишварҳо омадаанд. Баъди Исроил Ҷопон ҳам имрӯз гуфт, ки дарашро барои хориҷиҳо мебандад. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Аврупо гуфтанд, ки барои онҳое, ки аз Африқои Ҷанубӣ меоянд, иҷозаи ворид шудан ба кишвар дода намешавад. Полис дар шимолу ғарби Покистон гуфт, садҳо нафаре, ки ба дасти онҳо супурдани марди гумонбар дар оташ задани Қуръонро талаб мекарданд, ба идораи полис ҳамла карда, ин идора ва дигар постгоҳҳоро оташ заданд. Ҳодиса шоми 28 ноябр рух дод. Сухангӯи полиси ноҳияи Чорсадаи Покистон ба Радиои Озодӣ гуфт, ки вақте полис талаби издиҳоми хашмолуди мардумро барои таслими марде, ки ӯро ба оташ задани Қуръон айбдор карданд, рад кард, ин тӯда ба хароб кардани идораи полиси маҳаллӣ даст зад. Сафиҷон, сухангӯи полис, гуфт, чунин ба назар мерасад, ки марди гумонбаршуда дар оташ задани Қуръон як мӯътоди маводи мухаддир будааст. Манбаъҳои дигар ӯро як шахси дучори мушкили равонӣ номиданд. Полис тавонист, ки ин мардро ба як макони амн интиқол диҳад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ мегӯянд, ки вазъ дар ноҳияи Чорсада ноором аст. Полис тахминан 20 нафарро бо иттиҳоми доман задани хушунат ва ҳамла ба идораи полис боздошт кард. Аз ноҳияҳои ҳамсояи Мардон ва Навшера ҳам ходимони иловагии ҳифзи қонун барои тақвияти амният ба Чорсада фиристода шуданд. Дар Покистон, ки бисёр мардумаш мутаассиб аст, ба масъалаҳои мисли тавҳин ба муқаддасоти исломӣ бо ҳассосияти зиёд муносибат мекунанд ва ҳатто дар ҳолатҳои исбот ношуда ҳам амали шахсе бе ин ки кори ӯ таҳқиқ шавад бисёр танқид мешавад ва издиҳоми хашмолуду бераҳми мардум метавонад ба ӯ ҳамла карда, ӯро латукӯб кунад ва ё ҳатто оташ занад. Мунаққидон мегӯянд, дар Покистон бисёр вақт қонунҳои марбут ба тавҳин худсарона ва бо мақсадҳои шахсӣ иҷро мешаванд. Ҳомиёни ҳуқуқи инсон аз сарнавишти ҳуқуқшиноси зиндонӣ Абдулмаҷид Ризоев изҳори нигаронӣ карданд, ки наздики 4 моҳ аст бо наздиконаш дидорбинӣ бо иҷоза дода намешавад. Абдулмаҷид Ризоев барои навиштаҳояш дар Фейсбук дар даъвати оммавӣ ба фаъолияти ифротӣ бо истифода аз матбуот ё шабакаи интернет гунаҳгор шуд ва ба 5,5 соли зиндон маҳкум гардид. Худи Ризоев ба бегуноҳии худ таъкид карда гуфтааст, ки ҳеҷ гоҳ андешаҳои ифротиро пуштибонӣ накардааст. Созмони ҳамкориҳои байналмилалӣ барои ҳуқуқи инсон мегӯяд, Ризоев аз 11 август имкони дидорбинӣ бо ҳеҷ як вакилашро надорад ва аз 4 сентябр ба ин сӯ аъзои оилаашро иҷоза намедиҳанд, ки бо ӯ мулоқот кунанд. Созмони ҳамкории байналмилалӣ барои ҳуқуқи инсон аз он изҳори нигаронӣ кардааст, ки набуди имконияти дидорбинии Ризоев бо наздикону ҳомиёнаш хатари шиканҷаву бадрафторӣ нисбати ӯро боло мебарад. Ин созмон мегӯяд, Ризоев барои ҳаққи озоди баёни андешааш зиндонӣ шуд ва бояд бидуни шарт ва билофосила озод шавад. Лионел Месси, ҳамлагари Парис Сен-Жермени Фаронса ва мунтахаби Аргентина, барандаи ҷоизаи тӯби тиллоӣ дар соли 2021 гардид. Ин ҷоиза бори ҳафтум ба ӯ супурда шуд. Маросими ҷоизасупорӣ 29 ноябр дар Париж баргузор гардид. Месси соли 2021 дар ҳайати Барселона ҷоми Испанияро соҳиб шуд. Инчунин ӯ барандаи ҷоми Амрико дар ҳайати дастаи мунтахаби Аргентина гардид. Аз мавсими нав ӯ дар дастаи Парис Сен-Жермен бозӣ мекунад. Барселона ба иллати мушкилоти молӣ натавонист бо Месси қарордоди нав ба имзо расонад. Ҷоизаи тӯби тиллоиро, ки онро ҳамасола маҷаллаи фаронсавӣ Франс Футбол месупорад, соли 1956 таъсис доданд. Соли 2020 бинобар пандемияи коронавирус ин маросим лағв шуда буд. Ва бинандаи азиз, дар ҳамин ҷо ин нашри барномаи мо ба анҷом мерасад. Мулоқоти баъдии мо дар барномаи Ахбор.